ҳамин мардаке ки хчай Абдурахмони ҷомиё кӯйбеши пештара гирифта, а як бародар дига 139 кило гӯшти гови дигара пеш аз соли нав гирифтагиай. Ман голос полосша мемонам. Бародар, то ҷое фаҳмидам дар тарафи Уфа будасти, агар хато накунам бачаҳое ки информатсия додастиянд. Мақсади мо валлоҳ бос мегум бачаҳо пас задани тоҷик нест. Айбай, просто як кас дига дар ҳақиқатан гӯшт надора, имконият надора вобреме сума бития, дига ҳамин гӯштфурӯшо ё ки савдогаро бовар намекунанд. Накунед чунин коро, бародар азиз. Ҳамин акара хеш таворша, ман пастш намегум, мошенникш намегум, ҳаромхӯриш намегум, ҳеч намегум. Ягон соҳиб дошта боша ва ҳамин рақамои 8808 занг зана, акара биге суми бародароро биспора. Бачаҳо, айб аст, айб. Нахо гӯшти гови мардака биги бари, ҳамхел телефоношо чор мекунӣ. Бо гуфтаи дар як ҷо гуфтаи дар гӯшти якум гуфтаги гуфтаи падарам мардай барои худоӣ карда истодам. Дар гуфтаи ман соҳиби як кафеу чойхонаам. Хай голосошо бин, ина ҳоз гӯшт мефурӯшем, ҳоз ин хел мекунам. Айб аст. Аллоҳ ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Раҳмати худо. Ратлоҷон, ҳазор омад, гӯшт вообще отлично. Лекин камтар ҷо гирифтем. 150 та набурманам. 139 та бурманам. Қариб 139 та. Хай мешавад, чикавашо погабем площадтин бо. Ма бисёртар мегирам ки барои одамам бисёра намерасонахи.